салом алейкум дӯстони азиз, мардуми шаровманди тоҷикистон. Рости гап дар ҳамин кор махама хуш кардани набудаму неке виҷдонамона бардошт. Ҳамин дини шаб дар сайтҳои интернетӣ нисбати барон ҳами Абдурозиқ гапҳои паста баланд зад. То ҳозир бовар ки асабом ба худ нестай. Рости гап Абдурозиқ ма ҳамин гуфтанем ки ту хато мекунӣ. Ҳеҷ вақт одам ношагӣ намекунад. Абдурозиқ фикр ки аввал чӣ будӣ, ҳозир кӣ шидӣ. Ман медонистам я видеои пештара дар ҳамн болои кӯ мехондӣ, линҷикок дам кардагӣ, сирх шумол зидагӣ, кафидагӣ буд. Ҳамин барон буд ки худованд ҳамеро сабаб кард туро овард, мисол марказ овард, душанбе овард, мисол туро нигоҳубин кард, ҳам падар буд, ҳам модар буд. Корномакӣ накӯ. Ма туро бо гав мезанам Абдурозиқ, корномакӣ накӯ. ҳолам сири вақтай биё ай устодут барон бахшиш бипурс. Ма боварӣ дорам ки барон туро мебахшад. Мара мебахшиву ту як дарахти майдак будӣ, ҳамин барон туро калон кард, ҳамин нав айни мева течид ки корномакӣ кардӣ рафтӣ. Абдурозиқ барони ма медонам чӣ хеле одамай. Барои халқи камбағалои тоҷик хеле ёрдам кардагиай. Ира худат 100% медонӣ. Ту ба медиаву хоҷаҳои хориҷӣ нашав. Барои ҳаму ҳолам сири вақт дорӣ биё ай барон бахшиш бипурс. Бузургон меган ку бузургон. Саъдиё, Шерозиё таълим маде бадзодро, бадзод агар доно шавад, санге занад устодро. Баронҷон, зиқ нашав, мо қатитем бародари азиз. ҳамин як Абдурозиқ рафт, бо 100 Абдурозиқи дигӣ меяд. Худованд ҳаматон нигаҳбон бошад.